салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали барса тж. Шаби гузашта барса дар майдони худ бозии ҷавобии даври чорякниҳои лигаи европаро бар зидди дастаи айнтрахт барпо кард. Имрӯз мо дар бораи бозӣ пурра бароятон маълумот медиҳем. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барса тж соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. Дар забон Тер Штеген, муовизатгарон Мингеса, Раухо, Гарсия, Алба, немуовизатгарон Гави, Бускетс, Педри, ҳамлагарон Торрес, Абамеянг, Дембеле. Аллакай дар дақиқаи сеюми бозӣ Эрик Гарсия футболбози рақибро дар даруни ҷаримагоҳи худ аз пои афтонид ва довар пеналти таъин кард. ҳамлагари Айнтрахт Костич пеналтиро эҷро намуда исои бозиро кушод. Дар дақиқаи 9 баъди партофти Дембеле Абамеянг зарбаи дақиқ зада натавонист. Дар дақиқаи 18 бошад баъди партофти Жорди Алба зарбаи Ронал Араухоро трап моҳирона рафт кард. Кӯшишҳову партофтҳои зиёди Дембеле аз канои рост бенатиҷа анҷом ёфтанд. Дар дақиқаи 25 Торрес имкони хуби гол задан дошт, вале дар натиҷа Айнтрахт ба аксулҳуҷум гузашта аз наздики ҷаримагоҳ Костиш бо пои чап зарба зад, вале Тер Штеген нагузошт ки туп ба нишон расад. Дар дақиқаи 28 Гави Линстремро аз пои афтонид ва Костиш аз зарбаи ҷаримавӣ тупро ба тураи ҳаво дод, вале ӯ дуруст ба туп расида натавонист. Баъдан Кнауф аз канои рост ба марказ гузашта аз масофаи 20 метр зарбаи шадид зад, аммо Тер Штеген Барселонаро наҷот дод. Баъди ҳуҷумҳои зиёди Айнтрахт билохира боре тупро наздики ҷаримагоҳи Барса соҳиб шуда, зарбаи нотакрор иҷро намуд ва ин дафъа Тер Штеген барои рафт кардани он оҷиз буд. ҳисоби бозии 0-2 ба фоидаи Айнтрахт. 3 дақиқа баъд аз ин Костиш бо Кнауф ва Якич комбинатсияи хуб иҷро намуданд ва зарбаи Якичро ин дафъа Тер Штеген рафт кард. Дар дақиқаи охири қисми якум Кнауф бо суръати баланд вориди ҷаримагоҳи Барса шуда хеле зарбаи хатарнок зад ва қариб буд ки ҳисоби бозӣ 0-3 мешуд, аммо бо ҳамин қисми аввал ба анҷом расид. Дар оғози қисми дуюм Усман Дембеле партофти олидараҷа ба Абамеянг иҷро кард ва ӯ бояд пояшро ба туп расонида ба дарвозаи холии Айнтрахт гол мезад, аммо Абамеянг аз ӯда ин кор набаромад ва ин дафъа иҷрокунандаи вазифаи Торрес гардида зоғ шикор кард. Дар дақиқаи 55 баъди комбинатсияи Френки де Йонг бо Абамеянгу Алба, Гави зарбаи дақиқ зада натавонист ки исои бозиро кушояд. Каме баъдтар аксулҳуҷуми Айнтрахт Линстремро 1-1 бо Тер Штеген баровард, вале дарвозабони Каталониё моҳирона дастаро аз голи сеюм наҷот дод. Дар дақиқаи 67 Костиш тупро дар канори чапи ҷаримагоҳ соҳиб шуда аз наздики дест зарбаи шадид зад ва Тер Штегенро оҷиз монда голи сеюми Айнтрахтро ба нишон расонд. Дар дақиқаи 74 Айнтрахт бояд голи чорумашро мезад, зеро Кнауф тупро ба боре равон кард ва айнан ба мисли ҳолати Абамеянг боре натавонист ки тупро ба нишон расонад. Чунин ҳамлаҳои хатарнок Айнтрахт хеле зиёд дошт ва агар аз онҳо истифода мекард, ҳисоби бозӣ 0-5 ё 0-6 мешуд. Дар дақиқаи 84 баъди партофти Депай Де Йонг тупро ба Бускетс равон кард ва Серхио тупро вориди дарвоза намуд, аммо довар офсайд ба қайд гирифт. Дар дақиқаи 91 бозам Серхио Бускетс тупро берун аз ҷаримагоҳ соҳиб шуда, ин дафъа бо зарбаи дақиқаш голи аввали Барселонаро ба нишон расонд. Довар 9 дақиқа ба бозӣ илова кард ва дар дақиқаи 99 Нидика бар зидди Люк Де Йонг қоидаи бозиро дағалона вайрон намуд ва довар пеналти таъин кард. Беҳтарин нишонзани Барселона Мемфис Депай пеналтиро иҷро намуда исои бозиро 2-3 кард ва ҳамин тавр бозӣ бо ғолибияти Айнтрахт ба анҷом расид. Футбол варзише аст ки на ҳама вақт беҳтарин даста ғолиби бозӣ мебарояд. Зиракӣ ҳушёриро ҳеҷ кас дар футбол ҳоло мамнун накардааст ва ин зиракӣ на танҳо дар майдон, балки берун аз он ҳам кор меояд. Бозии якум мусовии 1-1 буд ва футболбозони Барселона бо хави аз он шикоят бурданд ки сатҳи майдон ба талабот ҷавобгӯ набуд. Аз ин рӯ Барса услуби ба худ хосро истифода карда натавонист. Дар бозии якум дар Германия майдонро олмониҳо аз ҳад зиёд об монданд. Ҳамин сабаб гардид ки футболбозони Барселона аз пой дам ба дам меафтиданд. Сабзаи майдонро ҳам дуруст дарав накарданд, зеро медонистанд ки ин кор барои Барселонае ки бо пасҳои кӯтоҳ бозӣ мекунад мушкилиҳои ҷиддӣ эҷод мекунад. Махсусан маркази майдонро ба чунин аҳвол оварданд ва футболбозони Айнтрахт бошад аз ҳисоби аксулҳуҷумҳои зиёд ва партофтҳои ҳавоӣ роҳи ҳалли ин мушкилиро пайдо карданд. Айнтрахт мисли Атлетико бозӣ мекунад бо услуби автобус, аксулҳуҷум, автобус. Хави
баъди бозии якум ваъда дод ки дар Камп Ноу бозӣ тамоман ранги дигар мегирад. Акнун ба ҳамон майдони пасту фачи Айнтрахт зор задем. Ҳатто ҳангоми тамрин пеш аз бозӣ дар Камп Ноу футболбозони моро чунон хуштаг мекашиданд ки гӯё бозии дуюмам дар майдони Айнтрахт бошад. Беҳтарин футболбози қисми якум Усман Дембеле бо Тер Штеген буд ки бо вуҷуди 0-2 ӯ чанд маротиба Барсаро аз гол наҷот дод. Гумон кардем ки дар қисми дуюм футболбозони Барса ақаллан рафти бозиро дигаргун месозанд, аммо бояд ба ҳақиқат иқрор оем ки ҳисоби бозӣ бояд аз 0-6 кам намешуд. Дар рафти бозӣ аллакай мухлисони Барселона бо мухлисони Айнтрахт заду хурд карданд ва бештар аз 30,000 мухлис аз куҷо чипта ба даст овардан номаълум боқӣ мемонад. Ба замми ин дар ин мавсим ҳамагӣ ду даста тавонистанд ки дар Камп Ноу ба дарвозаи Барселона 3 гол занад, Бавария ва Айнтрахт. Аммо 3 голи Айнтрахт ки дар Бундеслига дар ҷои 9 қарор дорад хеле дарднок аст. Силсила бозиҳои бемағлубияти Барселона ки 3 моҳ буд ки дар 15 бозӣ ягон маротиба мағлуб нашуда буд ба анҷом расид. Илова бар ин бадбахтона писараки тиллоии Барса Педриро то охири мавсим аз даст додем ва эҳтимолан ӯ дигар дар ягон бозӣ иштирок карда наметавонад. Ба ҳар ҳол мо то охир бо Барселона боқӣ мемонем. Акнун такя ба Ла Лига кардан дар кор. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСЕЛОНА-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳо, ча то боздид.